дар ин ҷо рус бисёр мебошад ки тасаввур мекунед ки дар як минтақаи федератсияи Русия ҳастӣ. ҳозир мо қарор дорем дар Гипразем, мана ин тараф 201 дивизия, мана ин тараф роҳи Калон ва ин тараф бозори Деҳқон ва айнан дар ҳамин бино мо ба шумо як духонагиро пешниҳод кардаем дар 10 ошёна бо масоҳати 55 метри мураббаъ. ҳозир меравем аз дарун онро ба шумо нишон медиҳем. ҳозир мо ворид мешавем ба ҳамон як хонагие ки ба духонага табдил дода шудааст бо масоҳати 55 метри мураббаъ ва ана ҳамин мебошад коридори ин хона. Дар ин тараф ҷои туалет, ҷои ванна, дар ин тараф ҷои ошхонае ки ба балкон бароварда шудааст ва як меҳмонхона. ҳозир мо меравем якояки ин хонаҳоро ба шумо нишон медиҳем. биёед оғоз мекунем аз ҳамоми ин хона ва бинед ки ин мебошад ҳамоми хона. обаш доимӣ аст. дар 10 ошёнаи бинои 13 ошёнагӣ чихеле қайд кардем ва барқаш ҳам доимӣ мебошад. дар Гипразем дар бинои наве ки дорои техпаспорт мебошад ва дар ин ҷо мана туалет ва термекс дорад, чихеле ки мебинед дорои техпаспорт мебошад ва дуто лифт ҳам дорад ки доимӣ кор мекунанд. ва ҳозир мо медароем ба меҳмонхонаи ин хона ва ана ин мебошад меҳмонхона, чихеле ки мебинед меҳмонхонаи васеъ кушоде дорад ва таъмираш ҳам тоза аст, таъмири нағз аст. мебинед ки телевизор дорад ва дигар чизи чора ва якто мана ин ҷо тирезае дорад ки ба тарафи балкон мебарояд. ҳозир мо меравем аз хонаи хоби ин хона ба шумо нишон медиҳем ва дар ин тараф дорем, чихеле ки гуфтем, як хонаи хоб. мана ин мебошад хонаи хоб, рахти хоб, мана телевизор. аз ин ҷо оиди лоиҳа ин ҷо ошхона будагӣ ва ошхонаро бо як қисми балкон бароварда шудагӣ. мана мебинед ки дар ин ҷо кухонни гарнитура, ҷои хӯрокпазӣ ва дар ин тараф мана тиреза дорад ба саҳни ҳавли ин бино. чихеле қайд кардем 13 ошёнагӣ. ин хона бо масоҳати 55 метри мураббаъ дар 10 ошёна қарор дорад. техпаспорт низ ҳам дорад. дӯстони азиз, ва обу барқаш доимӣ, чихеле гуфтем, дуто лифт ки доимӣ кор мекунанд. нархи ин хона 659 000 сомон, 55 метри мураббаъ. марҳамат, муроҷиат кунед барои маълумоти муфассалтар.